Э бача, биё бихезем бирем дер шид охи. Бо куҷо охи? Бо куҷо? Чӣ хел куҷо? Авиакасса? Дами афтои гарм. Хел чӣ кор кунем? Э бача, и фикр карда ки ҳолиам ҳамуҷа мера, ай ҳамуҷа мера билета тайёр мегирӣ. Э бача, ай ҳамиҷа дар ватсап шон ӯ рӯз мо занг задем, кормон буд чӣ? Ё не Дилшодҷон? Авиакассаи Шаҳноза да. Ана. Занг мезани билетҳои арзон. Даравда корот буд мешавад. Рост мега, ӯ рӯз ҳам додари мада ин ҳамиҷа дар ватсап қатӣ буда. Занг задем ҳам касаи ҳаму Шаҳноза да бир рафт, тамом хеле рафтан чон медонанд. Хай хе боша, ман якта бигим мада заказ Бигӣ? Бигирем тада. Ба шумо ҳам тавсия медиҳем ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Э духтарак усбеда тай бало намонӣ бо? Усбе? Э чӣ хели духтарак наҷақи ма бо э. Ҷон созӣ. Э чӣ хели дугонҷон? Саломатӣ, Наз хубай. созӣ? Тинҷи? Кор чӣ хеле кор? Э ту чӣ хели? Коро чӣ хел? Мешава соз. Чанд кур рафтӣ Муҳайёҷон? Шукронаи худо панҷ круг задам. Ту чӣ? Во бача, панҷ круг? Оли манам сеюм шай? Ту остановкода наместӣ. Дар светофоро наместӣ. Раҳа мобайнбур мекунӣ, мери барам қа барвақт шидагӣ. Не, хоҳарҷон, вай пеш соли нава ҷубидан дар кор, шустр шидан дар кор. Ту нахо се круг кунӣ, ха хеяк рафтем дам бигӣ қа. Не, намерам хона Муҳайёҷон. Чӣ ба? Охирам хонаи холӣ дилма гирифтай. Шум нест. Ина мисол инами ҳафта ҳафт рӯзае ку Муҳайёҷон. Се рӯзш дар хона, чор рӯзи дигаш нест. Ана ай ман набарод. Чӣ Хоҳарҷон. Набарод? Чор рӯз хона дай, се рӯз нест. Охи Муҳайёҷон, ту шу надошти ку? Охи гап боз дар бораи шӯи ту нарафтеста? На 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 на. О, отам ай қишлоқ занг задеса, чӣ мегуфта боша? Лабай, лабай ота. Наз рама шумо созе тинҷе шукри худо. Шумо хубе? Ҳо шукр дарсо соз мерам миём ҳар рӯз инами дарс мерам миём. Наза наза шукр. Не камбудӣ надорем. Ҳамин нонае ки серано мо студентҳо хона монда нестай ко. Ҳо шукр. Шумо хубе тинҷе? Раҳм пага навбати подай? О, э ота, ман ҳозир дарс даҳем, дарс да, дарс да. Ҳозир дига ҷавоб наметиҳан рости гап пода рафтанда. Ин ҳами саҳар мерам дарс, э шаш ҳафти бега меом ота. Хай як бало кине ҳамун бачаҳои қишлоқ ҳай, ё язнома, я ҳамун гав зане, я шукри худо се чор язна дорем, биге ки навбати пода ҳамешаам бигзаронанд. Мара ҷавоб наметиҳанд. Хай акам бачаҳоро биге ки ҳамун бачи ман тамом кана биёя, о рӯи қишлоқ меша охе. Духтури ҳайвон ай дига мерам, бовар ки гово мебинанд, талхашон мекафад. Духтури ҳайвон омад гуфта. Ҳо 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 хай як бало кине. Ҳамун язнома биге меша охе, ино карат рафтан ку ота. Ҳо наз гузарондан у карат навбати подара. И карат ҳам бигзаронанд, уже дига омӯхта мешаванд. Карати дига ногуфта хучон меранд. Ҳо ҳо майлаш майла ота ки ман дарс даём, муаллим фамилияи маро гирифтеса, яке эмби намона. Хай хай ота, майла майла, раҳмат. Хоб э бача, мо ҳами ай кори қишлоқ гирехта омадем, гуфтем камтар ҳами шаҳрда дам бигирем ки ина боз занг мезанам, пага навбати подай. Хай як як бало кинам бигзаронам. Ҳа бо чо кард бо? Гӯш Дилшод мара, ман дига ҳамун Саъдида бовар намекунам. Бо барои чӣ чо кард? Чӣ хе барои чӣ? Чӣ хе барои чӣ? О фаҳмон чӣ гапай? Баъди дарс, дарса тамом кардем, мара гуфти хона бира, ман ҳозир мебиём. Ман оҳиста омадам, ай пишти як дарахти калон пойдом. Хай. Худо хӯрдестай, бо пепси хӯрдестай, мара ҳамин айдуриди ини хали кард. Ягон гап нестай. Ҳама 100%. Ман чӣ хе байда бовар кунам? Худо пепси ака ту нав дурӯғгӯя ҳавая дидиян, нав дидиян дурӯғгӯиша. Бо турам дурӯғ кадай? Э дурӯғгӯиш майла, ҳами саҳар мехезам, ай кашилок пулома гирифтай рафтай. Значит ҳам пепсиро хити ҳа худо задеса. Ай пулои худ гирифтага. Пули свет буд, пули свет, пули свет буд. Пули свет квартираи хумона. Ба ки метиҳад дига? Э ноширги ко. Ҳам хеле одаморо чӣ қит хумон раҳ метиҳем? Э Саъди номард, э Саъди. Таги домда буд. Таги домда охи. Ҳозир меоя ҳавай. Вай хеле намем. Ина омода ваяш. Дарк шуда буд. О. Е бача ти. Бовар мекунӣ, намекунӣ? Ҷанг шид, ҷанги, ҷанги калон шид. Ҷанги калон шид? Куҷода? Ин ами поёнда. Мо панҷ нафар будем. Панҷ нафар. О ваё 50 нафар. Шумо панҷ нафар, ё 50 нафар? О, як муқом задем, задем, тика, тика кардем. Ҳам гирехтем, қипида натонистам уно. Э, бо мо гуфтем, ту зади я панҷ каса, 50 каса, ти пит каде, бо ман хеле фикр кардам. Е биё, ҳамо ҳамо одам. Ман нагуфтум. Як гап ака, гӯш када, ҳам як савол, як савол. Ҳами ҳами ту 1 миллион доллар биёй чӣ кор мекунӣ ҳами ту? Рост, рост. Инами дани момент 1 миллион доллар яке мисол ай лото спорт хай одами ай мебурия 1 миллион доллар чӣ кор мекунӣ ҳами ту? 1 миллион доллар? Хам қарзомо метум, қарзомо. Мо фаҳмидем қарзота метӣ. Мондагиша чӣ кор мекунӣ? Мондагиша, мондагиша. Мондаги қарзоро ждат кардам, бам мегиранда. Исфандиёрҷон, зади воймере ки мерам ҳамин кредит меам мошина мегирам, гирифтӣ ба? Айгиҷо Саъдиҷон, рафтум пулам нарасид, я айнаша гирифтам. Айнаша гирифтӣ? Айнаша гирифтам. Бовар ки ҳамин таъриф мекарданд ки ҳамин мошина роҳати ҷонай, ман бовар намекардам. Не ки ай вақте ки мо мошина гирифтам ку дар ҳақиқатан ман роҳат кардам да. Бовар ки ҳамин мошина мегирӣ мешува, бо қоқ мекуна, мешува, қоқ мекуна, бо мегирӣ дар ҳамин сари тор кашол мекунӣ ку, бо ҳамин хел бӯи аромат дора, хушт мерада бу мекашӣ. Соза? Ҳамин қаср буда я? О, зурай. Ай ай ман хеле простой нест, ай ма мешува, хе мешува, хушну мешува ку, бо қоқ мекуна, қоқ мекуна, бо говах утик мекуна. Ам хе хушрӯя ки миём мепушу мерам, ам хе. Хушрӯя, ай ман нағзай. Э, ай там хитои ай? Не, ма духтари холама гирифтагиём. Antoni ko honi karte honi ko Antoni एक जला था जमा हो सीनो अमल अकबल Антони मैं Тони. Э, Исфандиёр? Лаба як сади. Дидӣ н ҳамсояро нигоҳ кун? Бо ҳаму? Э, марги ҳам хеле ҷавонӣ. Э, ман дар ҷои вай бошам ку инами замин бикаф ки бидурам. Бовар как. Ай рӯзе ки ҳамин мошини гирифтай, кораш ҳар рӯз анам хеле ай. Бовар мекунӣ ё не? Э, мо ҳам мошин дорем, ин корро намекунем, охи ҳама мардако мошин дора. Нахуд ту ҳамин корро бикунӣ. Э, айбе, айбе, таппа тайёр ай, таппа тайёр. Э, биё бирем бифаҳмонем, шо одами хеле намешавад. Биё иҷа. Биё иҷа. Ҳамсоя. Ҳамсоя. Э, ҳамсоя. Ҳамсоя. Иҷа биё. Иҷа биё. Э, иҷа биё. Иҷа биё. Э, иҷа биё. Иҷа биё. Намефаҳмам гапа. Бидам, бидам, иҷа биё. Э, некем ҳамсоя рӯз надодеда, дар ҳамин рӯзи истироҳатӣ мемонӣ як чорта зана қати истироҳат кунем, як камтар хонада шинем, охи тинҷай ҳамсоя. Э, хока тинҷай, ту ниё кида ҳамсоя, як бача ки ҳамин чор кас медидагӣ, ту нахоҳ ҳамин корро кунӣ. Э, ман дар ҷои ту бошам, замин бикаф ки бидурам. Э, айба, э, айб. Э, ай майла, э, убола, э, убола, диги кор накун. О, чӣ кор кардам, шумо фаҳмонед, ҳамсоя чӣ кор кардам, чӣ уболай меги, ва ҷанга бардоштем, ман нафаҳмидам, тинҷай ака? Аки Саъдӣ, бар фикрам ин ҳамсоямон бисёри бисёр занкалон айда, занкалон. Э, бародар ҳамсоя, шумо як бифаҳмед, хе худат айда бо баақлтари калонтари ака. Кияй занкалон? Ман занкалон нестам. Не, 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 ба фикрам занкалон не, и джентлмен ай, джентлмен. Э, не кем қимоб каде, на джентлменем ака, на занкалон мо. Ман нафаҳмидам ака, чӣ мақсад доред шумо фарёд каде мара ака? Хай гӯш ка ҳамсоя, мара гӯш ка. Ба фикри ман бисёри бисёр ту занта дӯст медорӣ. Э, ман умуман занта дӯст намедорам ака. Чӣ? Тамоман дӯст намедорам. Чӣ? Занта дӯст намедорӣ? Не, ох, ман дӯст намедорам. Э, биё моне, ҳамсоя ман ҳамин як мошида ки ҳамин шуморо аҳамият метум, ҳамин як мошида ку, инам хе миёй ку, инам хе дурӯй мекунӣ, янгам мефуроя. Э, ақлан ҳамин дили дар худат намесӯза. Э, ҳамсоя, дилам дар худам намесӯза, дилам дар мошинам месӯза. Чӣ хе? Вай хонасӯхтии занак, ҳамин дари мошина сахт мепӯша. Э!